11 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Сангвор маркази савдо ва меҳмонхонаи сайёҳро, ки дар доираи корҳои созандагию ободонӣ бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд шудааст, мавриди истифода қарор доданд. Бинои меҳмонхона ва маркази савдо аз 4 ошёна ва таҳхона иборат буда бо тарҳи муосири меъморӣ сохта шудааст. имрӯз хурсандии моро ҳадду канор нест, зеро бо иштироки пешвои муаззами миллат иншоати бунёдкардаамон мавриди истифода қарор дода шуд. дар ин бино зиёда аз 10 нафар сокинони маҳаллӣ ба ҷои кори доимӣ таъмин гардиданд. тасмим гирифтем чунин иқдомро дар оянда низ давом дода баҳри ободу пешрафта гардондани ватани азизамон хизмат намоем. пас аз мавриди истифода қарор гирифтани иншоот 12 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷои кор ва маоши хуб таъмин гардиданд. ман хушҳол ҳастам ки дар ин мағоза ман бо ҳайси хазиначӣ дар ин ҷо кор ва фаъолият мекунам ва ба маоши хуб таъмин мегардам. ба сарвари давлат иттилоъ дода шуд ки аз рӯи лоиҳа дар ошонаи якуми бинои навбунёд мағозаи хӯрокворӣ ва дар ошонаи дуюм мағозаи масъулаи сохтмонӣ ва ҷиҳози рӯзгор ҷойгир аст. дар маркази хизматрасонӣ пардохт тавассути технологияи муосир сурат мегирад. ошонаи сеюму чоруми бино пурра барои меҳмонхона пешбинӣ шудааст. дар ошонаи сеюми бино қабулгоҳи сайёҳон, ҳуҷраҳои хоб ва толори гузарондани семинару машварат ҷойгир аст. ошонаи чорум пурра аз ҳуҷраҳои хоб иборат мебошад. дар маҷмӯъ дар меҳмонхонаи сайёҳ, ки аз ҷониби соҳибкор Осим Сафаров сохта шудааст, 10 ҳуҷра бо 20 ҷои хоб мавҷуд аст. аснои шиносоӣ бо шароиту имкониятҳои меҳмонхона президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба услуби кори меъморон ва сифати корҳои сохтмонию шароити фароҳамгардида баҳои баланд дода, сохтмони чунин иншоотро дар шароити имрӯза муҳим арзёбӣ карданд, зеро шумораи сайёҳон ба кишвари мо сол то сол зиёд мегардад. дар ҳудуди ноҳия 6 меҳмонхона фаъолият дошта ва имрӯз меҳмонхонаи ҳафтум ба истифода дода шудааст. меҳмонхонаи ба истифода дода шуда дар як вақт қариб 20 нафарро ба қабул карда метавонад. ҳамасола сайёҳони хориҷӣ аз ҳудуди ноҳия қариб 400-500 нафар ба дигар шаҳри ноҳияҳои ҷумҳурӣ сафар мекунанд ва меҳмони ноҳияи мо мешаванд. мо меҳмонхонаҳое ки дар маркази ноҳия вуҷуд доранд дар як вақт қариб то 60 нафар меҳмонро қабул карда метавонанд. ноҳияи Сангвор аслан ноҳияи кишоварзӣ буда ҳамчун марказҳои тамошобоби ноҳия ҳамчун сайёҳӣ истифода бурда мешаванд. зиёда аз садҳо обҳои ташнашикану шифобахш дар ҳудуди ноҳия вуҷуд дорад ки сайёҳон ҳамасола ба маркази ноҳия барои дидани манзараҳои зебои ноҳия ташриф меоранд. ба роҳбари давлат иттилоъ доданд ки дар оянда аз рӯи лоиҳа дар ошёнаи панҷуми бино барои истироҳату фароғати сайёҳону меҳмонон нишастгоҳи тобистона сохта мешавад, ки аз он тамоми манзараҳои зебои ноҳияи Сангвор намудор мегардад ва ин омил барои ҷалби бештари сайёҳон мусоидат мекунад. масоҳати умумии бино 820 метри мураббаъро ташкил медиҳад. атрофи он ба таври замонавӣ оро ёфта, суҳбаткадаҳо бо гулҳои ороишӣ ҳусни биноро боз ҳам зеботар гардонидааст. дар рафти корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур 50 нафар бинокор ба кор ҷалб гардида бо маоши хуб таъмин буданд. насби чароғакҳои замонавии равшандиҳанда ба намои берунаи иншоот шабона ҳусни тоза зам мекунад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбат таъкид карданд ки тавассути ноҳияи Сангвор ҳамасола сайёҳони зиёд гузашта ба вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон мераванд. аз ин рӯ бунёд кардани чунин меҳмонхона бо маркази савдо бо шароиту имкониятҳои муосир хеле муҳим мебошад. имрӯз ки ноҳияи мо рӯз то рӯз ободу зебо гашта истодааст, он биноҳои замонавӣ ки дар маркази ноҳия сохта ба истифода дода шудаанд, ҳамеша ки ба ин ҷо меҳмонони бурунмарзӣ ва аз ҷумла сайёҳон ки ташриф меоранд диққати онҳоро ҷалб месозанд ва бо ин табиати зебо ва боду ҳавои форам онҳоро ба худ ҷалб месозад ва аз дидан ва аз тамошои ин манзараҳои сайёҳии ноҳияи мо онҳо мафтуну шайдо мегарданд.
дар саҳни бинои баландушона дар баробари дигар имкониятҳои истироҳативу фароғатӣ таваққуфгоҳ барои дучархаҳо гузошта шудааст, ки барои сайёҳону меҳмонон пешбинӣ шудааст. ҳангоми суҳбат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон масъулини соҳаро ба истифодаи пурсамари имкониятҳои сайёҳӣ тавассути бунёди чунин иншооти замонавӣ ҳидоят намуданд. иншоот дар заминаи дастгирии давлатии бахши хусусӣ ва рушди соҳибкорию сайёҳӣ бунёд гардидааст. ҳамин тавр бо бунёд шудани меҳмонхонаи сайёҳ шумораи меҳмонхонаҳо дар ноҳияи Сангвор ба 7 адад расид.